Муҳтарам шикорчиёни азиз, ин сейф барои пул нест, ин сейф чисто барои ҳамун снайперистҳое, яъне барои шикорчиҳо. Только калтакшам аста, электронишам. Қисмати дараш ҳоз нигоҳ мекунем, ки чӣ дора иҷа. Биё, се та ҷои камонмонӣ дора, се та ҷои наму силомонӣ. Не, хеле бо полка молка дора, метунед дар пул мал ҳама чиро ба ҷо кунен, барои тир пир, барои ҳама чӣ. 1,45 тоза дарашай, берунаш 1,50 ай. Ана қисмати беш рафтем, ҳам калид дора, ҳам электроника дора, ҳам сигнализация ки дора, ки вақте зарба мехӯра ё парол хато мезананд, сигнал мета. Се та дига калид дора ва только калтакшам ҳаста, ки иҷа шумо метем, чор та ҷои камонмонӣ дора. Беғарз дар дарш бояд дига сейфча дора, отдельный калид дорам. Ина, дӯстон, марҳамат кунед, иҷа зонтик мондагия, метавонед шумо силоҳотон амонен. Дараш дар озод мекунед силоҳотон. Дета калид дора, дига цветош ҳам ҳаста. 1,5 метр баландишай, вазншон 60 килограмм вазн дорад. Ва, дӯстони азиз, то 23 феврала доставка ба тамоми шаҳр, ноҳияи Тоҷикистон ройгон. Барои заказ кардан дар директи мо нависен ё дар ватсапи мо занг занен, доставка дорем. Муҳтарам шикорчиёни азиз.